Видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд аз 180 000 сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, дуюм микрорайон. Духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 80 квадратный метр. Ремонти хонаҳо замонавӣ. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 260 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. Дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 265 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. Якхонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 46 квадратный метр новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. Нархаш 265 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. Духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 5-ошонага. Хона дар наздикӣ мактаб, садик, бозор, стадион дар наздикиш аст. Нархаш 180 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳаст, ай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.